дар Русия як модари ҷавони тоҷикистонӣ бо тифли навзодаш бедарак шудааст. Пулис ва идораи минтақавии тафтишотӣ дар вилояти Ленинград модари ҷавон ва тифли навзодашро меҷӯяд, ки аз 14 сентябр ба ин тараф бедарак мебошад. Расонаи минтақавии 47 News хабар дод, ки нисфирӯзии 18 сентябр ба идораи пулис дар ноҳияи Кириш марди 53 сола муроҷиат карда аз бедаракшавии духтари ҷавонаш бо набераи навзодаш хабар додааст. муроҷиаткунанда арз доштааст, ки духтараш рӯзи 16 сентябр дар пайи муноқиша аз хона дар бинои истиқоматӣ дар кӯчаи Строителе берун шуда бедарак гардидааст. ҷавонзан дар даст писари зодаи 2021 доштааст. маълум аст, ки бедаракшуда шаҳрванди Тоҷикистон буда дар ноҳияи Кириш иқомат доштааст. шавҳари 28-солаи ҷавонзани бедаракшуда, ки худ низ шаҳрванди Тоҷикистон мебошад, зимни бозпурсӣ дар идораи пулис изҳор доштааст, ки ҳамсараш ба хонаи падар рафтааст ва дигар ба тамос набаромад, чун телефони мобилӣ надорад. ба иттилои пулис бори охир субҳи 17 сентябр модари ҷавонро ҳангоми нишастан ба электричка дидаанд. ба таҳқиқи ин қазия шуъбаи ноҳиявии идораи тафтишотии вилояти Ленинград машғул мебошад.